ташкилоти ҷамъиятии мир маркази имконият баҳри рушд дар доираи як мизи мудаввар аз амалишавии зерлоиҳаи дастгирии соҳибкории занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷагирӣ намуд. Дар доираи ин зерлоиҳа гурӯҳи занону духтарони ноҳияҳои дурдасти вилоят ва ҳам ҷумҳурӣ ки мехоҳанд соҳибкории худро оғоз кунанд дастгирӣ мешаванд. иттилоъ дода шуд ки дар натиҷаи амалишавии лоиҳаи мазкур накам аз 15 бизнес ғояҳои духтарон ва занони соҳибкории хурд аз ҷониби барномаи рушд дастгирӣ карда мешавад. ҳамчунин ба гурӯҳи бонувони нав ба соҳибкорӣ оғоз карда аз ҷониби мутахассисон машваратҳои ройгон низ ташкил карда шудааст. дар натиҷаи ин зерлоиҳа занону духтарон имкони оғоз намудани соҳибкориро пайдо мекунанд. В рамках подпроекта мы провели ряд обучающих мероприятий для девушек и женщин, которые хотели развивать свой бизнес или же только начинают свой бизнес. Мы провели тренинги, консультации с привлечением опытных экспертов в сфере бизнеса. И эти девушки сейчас подготовили свои бизнес-планы, которые уже были представлены оценочной комиссии, которая сформирована в Сагдийской области. Уже предварительный отбор этих бизнес-планов прошел, и мы представили эти бизнес-идеи на рассмотрение программ развития ООН для того, чтобы они их поддержали. дар мизи мудаввар иштирокчиёни зерлоиҳа ва намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятие ки ба соҳибкории занон машғул ҳастанд ҷамъ омаданд. онҳо натиҷаҳои зерлоиҳаи дастгирии соҳибкории занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи ментори шогирдтайёркуниро муҳокима намуданд. роҳбари ташкилоти ҷамъиятии мир Ирода Бобоҷонова мегӯяд, лоиҳаи мазкур барои занону духтарон имконияти васеъ фароҳам оварда, инчунин барои оғоз намудани фаъолияти соҳибкории онҳо кӯмак мерасонад. зеро яке аз мақсади асосии татбиқи лоиҳа ин дастгирии занону духтарон маҳсуб мешавад. Подпроект выполнялся в рамках проекта ПРООН «Содействие торговли в Центральной Азии», и он был реализован в отдаленных сельских сообществах Таджикистана. В частности, в Сагдийской области он был выполнен в Исфаре и в Южно-Гафурском районе. иштирокчиёни мизи мудаввар ҳам аз татбиқи лоиҳаи мазкур изҳори қаноатмандӣ намуданд. ментор аз ҷамоати Овчиқалачии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Уғулой Сатторова мегӯяд, дар доираи лоиҳа оиди оғоз намудани фаъолияти соҳибкорӣ ва ҳам тартиб додани бизнес-нақшаҳо маълумоти кофӣ гирифт ва ҳамакнун ин дониши худро дар деҳа барои занону духтарон омӯзонида истодааст. дар деҳаи худ бо занҳо ҳамчун ментор ба онҳо дарс гузаштам ва дар навиштани нақши бизнесҳо ба онҳо ёрӣ расонидам ва хушбахтона ду шогирди ман онҳо ва яке Ҷоимави Бифотима ва ҳам Қозиева Шоирахон нақши бизнеси худро навишта пешниҳод карданд ва дар назди комиссия онро муаррифӣ карданд. аз ин хеле шод ҳастам ки аз иҳдои менторӣ баромадам ва ментиҳои ман албатта он нақши бизнесе ки навистанд дар он чизе ки ҳаст албатта харидорӣ мекунанд ва кор мекунанд. ин барои пешрафти деҳаи мо ин як хеле саҳми босазо аст. он чи ки сахт муҳтоҷ буданд дар деҳа занҳо ба ҳамин чиз онҳо пешкаш карданд. зерлоиҳаи дастгирии соҳибкории занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи лоиҳаи мусоидат ба савдо дар Осиёи марказӣ ва бо дастгирии ҳукумати Финляндия амалӣ шуда истодааст. ҳадафи лоиҳа ҷалби занону духтарон ба соҳибкорӣ ва дастгирии онҳо оиди ба роҳ мондани оғози фаъолияти соҳибкорӣ маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.